рӯзи 23 сентябр маркази фарҳангии бухтар дар доираи конфронси байналмилалӣ таҳти унвони сайёҳати сабз намоиши нигораҳои мултимедиро бахшида ба санъат ва муҳити зист доир намуд. намоиши мазкур дар назди меҳмонхонаи сирена доир гардида, дар он намояндагони кишварҳои хориҷ ва сокинону меҳмонони пойтахт иштирок намуданд. ба иттилои корманди марказии фарҳангии бухтар беҳрӯз Пулодов, мақсад аз баргузории намоиши мазкур баланд бардоштани маърифати экологияи шаҳрвандон ва бархурди дурусти онҳо бо табиат тавассути санъату ҳунар мебошад. лоиҳаи сайёҳати сабз ин яке аз пешниҳодҳои бархуди маркази фарҳангии бухтар буда бо дастгирии дигар ҳамкорон ташаббускороне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо дигар барномаҳои фарҳангӣ машғул ҳастанд амалӣ гардондааст. масъалаи санъат на дар он аст ки якбора ягон чизро тағйир диҳад. ҷамъият масъалаи фарҳанг, санъат ин тағйир додани малакаву ҷаҳонбинии мардум аст ва пас аз оне ки тавассути санъат мардум ҳис карданд доир ба тағйирёбии иқлим, доир ба гармшавии боду ҳаво, онҳо худашон оғоз мекунанд ба кор кардан, ба амал кардан. мақсад аз барномаи имрӯза, намоиши имрӯза расонидани ба мардум доир ба мушкилоти рӯзмарра тавассути санъат аст. дар саҳни намоишгоҳ маҳсули дасти донишҷӯён ва ҳунармандон ба маърази тамошо гузошта шуда буд ки дастранҷи ҳар яке аз онҳо як нав бозгӯкунандаи санъат ва экология мебошад. Здравствуйте, меня зовут Машхура, я из города Худжанда. Это моя линия одежды. Я ей хотела сказать, что можно дать вторую жизнь вещам. То есть это вещи и футболки с секонд-хенда. Я им дала вторую жизнь. И плюс они не просто их можно носить. Я также нарисовала, расписала их животными, не простыми, а редкими исчезающими животными, которые попали в Красную книгу. Именно животные нашего Таджикистана. Это архары, морхуры, орлы, совы. Чтобы люди, оглядываясь, когда будут носить и оглядываясь на них, знали, какую проблему несет в себя эта рубашка и что человек может сделать. иштирокчионе ки бо маҳсули офаридаи хеш ва ҳамзамон кормандони маркази фарҳангии бухтар ки дар намоишгоҳ қарор доштанд, дар суҳбат бо мо иброз доштанд ки агарчанде санъат хусусияти иҷборӣ расонидани таъсир ба рушди маърифати экологии аҳолиро надошта бошад ҳам, аммо он метавонад таъсири худро дар рушди тафаккури мардум расонад. Ноби конференси имрӯз ҳам экология ва санъат буд. яъне чӣ тавр санъат кӯшиш мекунад ки экологияро дуруст кунад ва бо воситаи асарҳои худашон ҳамин рассомҳо, ҳамин ҳайкалтарашҳо нишон медиҳад ки чӣ кор кардан лозим, чӣ тавр ин ҳолатро дуруст кардан мумкин аст. ҳамин тару намоиши мазкур то як поси шаб идома кард ва макони баргузидаи чорабинӣ ки дар домани худ дарахтони гуногуни меваҷот ва гулу бутаҳоро фаро гирифта буд, дар ниҳоди ҳар як иштирокчӣ эҳсоси табиатдӯстӣ баръало мушоҳида мегардид.